рухсори гулранг оварад. Э гул агар рӯи ту бинад, ранг аз ранг оварад. Ҳалқаи пурпечу тоби тураи шабранги ту дар хами чавгони худ садил ба найранг оварад. Месозад гӯё Фалотун офарин бар табъи ман, туғралам гардониши худро ба фарҳанг оварам. Дароед, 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 дароед. Дароед. Адаб пеши потомураме. Гузаре як буяматун. Бисмиллоҳи раҳмон. Гап байни худамон монад. Мани гирифтор барои шумо ҷелакамро бистару саламро болин карда мондам. Ҳа, ҷонакам, хиҷил нашавед, хиҷил нашавед. О ин корро ману шумо набаровардем ку. Ҳамин шарм накунед, шарм накунед. Ҳамин мана гӯе зана ҳеҷ дасти зур кардан надорам. Об мегардам ва ба таги пош мерезам, то ки ӯ ҳам об шуда манака дар оғӯшаш ғарқ кунад. Сабзина занак, э бо ман нагӯ гапота. Эми ҷунак мафрӯшаму эми канам қарзота. Сабзина занак, аз шуд бирову манагир. Як дастакта қанд гӯяму як дастакта шир. Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Оҳ, ана ҳозир ман шуморо баркашаму ба ҳамин вазнакатон зар кашам. Ҳадда ин вазн ҷонаве. Оҳ, расо сеним серу 550 қадоқ. Вазни фариштаҳо. Ҳадда ин вазн ҷонаве. Гузаре як буяматон. Гузаре дакун. Гузаре, гузаре дакун. Кане ба мизон нигоҳ кунед. Сари ману пои шумо якҷоя чанд сер мешавад? Эй қадар ноз накунед. О ин гап ба ҳеҷ кас намерасад ку. Худатон зани девонаву лақии ман кампири ору медонед ку, дар як замона олам ба олам мезанад. Ору не, орзу. Э било ба худо ки ору. Мардуми паҳлат вай орзу мегӯянд. Ору. Ҳа, вай аз хурдиш ҳамон рейса нағз мебинаду, лекин аз тарси ман якҷо намешавад. Било ба худо. Ман шуморо фаҳмидам. Аввал шумо ҳаққатонро гирифтанӣ, ҳа? Дар пеши потон бурам, лекин дар шикамам сахт задед. Ана, ана гиреду гузаред. Ин қадар гандуми тозаи тухмиро ба шумо ҳатто шоҳзодаи фарангам инъом карда наметавонист. Инро фақат ман ва ман ба гирифтории шумо инъом мекардам. Халос, гузаред акун. О, гузаред, чашмом сиёҳ зад. Э балотон нагирам акун, гузаред. Э биёд гузаред акун, гузаред балотон нагирам. Бу, издани ҷиндии худам ку? Занака боз! Дар пеш ҳамин хонаҳои гандум ту занака бозӣ мекунӣ. Эй, абадана бӯи афхар меояд. Лаънате! Дар хонааш кӯдаки хӯранда дорӣ, занака бозӣ мекунӣ. Эй, афтота бинӣ, афтота гӯ! Агар фардо рӯзи қиёмат Худованд ба ман миннат кунад ки ман ба ту зан дода будам, мегӯямаш ки зани додагита гашта ки. Ман ту ба нишон медиҳам.